Yeah, Drama Production, Lil Drama, Ruhik, yeah. Drama Production. Production. Мабагамиты замина ба осмон расондам да гӯшат нараси то чанде овоз мадарондам нафаҳмида дила додам имрӯз захми бадан шидак маайта чӣ мехостам ку як кӯдак рӯи дилам пота намон ишқматы ятим накан ҳаром хата маҳкам кан сари лича сатр кан чашм гашна сорбонам мекашти зинда мекарди ма зинда мемурдам ҳар вақта ки хам мекарди ترکی زن نکنه آخی با کی همسر میشه فرزن کی را پدر بگه کی همیلا دار میشه چی تربیه میگیره بد بکارای حرامی تو چشمی و ای خوردی میبینه خانه مهمانایی تو روز بس میکنم روز دیل تو میمانه تا وقت باید مخلص گردانم آدم را ما دل نکندم تا چنده کی گفتن تو حرامی ما با قصد حرامی تو حرام با قصد جانی ما با مقصد رسیدم حوزی برابری تینی گذشتن و روزا کی میگفتم در درونم جینی فراموش کردم شخص баробари ҷон бадак ма хоф кардам чашмоера я вақто гирён бадан ма ба мақсад расидам ози баробари тини гузаштану рӯзо ки мегуфтам дар дарунам ҷини фаромӯш кардам шахсера баробари ҷон бадак ма хоф кардам чашмоера я вақто гирён бадан ай хона буро салом бара қошо тату биҷини босои ҳаромӣ мошин пешид иста биши лята пеши баратояй рақсотама мебинам ягу ар дасти мада ай дури нигоҳ мекунам юкара тантаракун бо хандара баландтар мебинам у ба калсени девол мерава ай қаҳре зинда ҷини ҳаром гам набофту ай дарунам дуқусини боло мерава ҳар вақте рута бинум мадута шидам даки бовар кунам намедонам ҷасур баскун мега рухин мега охи наметонам рухшон ғамум натеки яке дилай ту мемонад то кай дозанум то кай рухе говоса даронам ман интихоб кардам дури раҳату ай волидонам ҳаёт мара васваса кардаки иқарепа хонум ман беқадру пасту мозибо пеши ҳаманонам хона бо ҷои торик интизорай банди дорам ма ба мақсад расидам ҳози баробари тини гузаштану рӯзо ки мегуфтам дар дарунам ҷини фаромӯш кардам шахсера баробари ҷон бадак ма хоф кардам чашмоера я вақто гирён бадан ма ба мақсад расидам ҳози баробари тини гузаштану рӯзо ки мегуфтам дар дарунам ҷини фаромӯш кардам шахсера баробари ҷон бадак ма хоф кардам чашмоера я вақто гирён бадан ма ба мақсад расидам ҳози баробари тини гузаштану рӯзо ки мегуфтам дар дарунам ҷини фаромӯш кардам шахсера баробари ҷон бадак ма хоф кардам чашмоера я вақто гирён бадан ма ба мақсад расидам ҳози баробари тини гузаштану рӯзо ки мегуфтам дар дарунам ҷини фаромӯш кардам шахсера баробари ҷон бадак ма хоф кардам чашмоера я вақто гирён бадан